ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотачкистан. Бардоро хуш омадед ба канали мо. Якчанд бародар хоҳиш кард ки сечка ба навор бигӣ. мо тасмим гирифтем ки як навор фақат сечкаҳоро ба навор бигирем. бо як навори нави ҷадид фақат сечкаҳо дар хизмати шумоем. албатта ки шумо ҳам дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед. дастгирӣ аз тарафи шумо танҳо лайк модан мебошад ва касоне ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунед ва зангулачаи каналро пахш кунед. раҳмат барои дастгиртон бардоро. аз дастгири ҳар яки шумо миннат дорем. рақамҳое ки дар рӯи экран дидесен, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ватсапи мо сурат ва маълумотша равон кунед. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем. бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаво лайкҳоро бунед ва дар комментария ҳатман фикротонро бинависед. мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшии мо бардоро Mercedes Benz S-класс мебошад ки соли барош 1998 объёми мотор 1.8 сӯзиш вориш бензин газ. коробка педачаш автомат ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кондитсионер 100% кор менамояд. мошин сирожна фурӯша. мошин ҳолаташ хуба, ягон камдиву расход надорад, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Исфара. нарх 77,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаво лайкҳоро бунед ва дар комментария фикротонро ҳатман бинависед. дар комментария бинависед ки кадом намуди мошинҳоро дар наворҳои оянда бимонем. ва дӯстони азиз, чӣ хеле ки медонем ютуб ози сум додестай, кадомеда ки ютуб канали фурӯшӣ дар корай, марҳамат ҳамаш ба нархи арзон ватсап шамондагим дар ватсапаш бинависонен, ҳаматонда ҷавоб медиҳад. мошини навбатии мо бардоро Mercedes Benz S-класс мебошад ки соли барош 1998 объёми мотор 2.0 сӯзиш вориш бензин газ. коробка передачаш механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад. мошин алишам мешавад. документ ҳамаш 100% ҳаст, ягон камдиву расход надорад. соҳиби мошин нагуфтааст ба чӣ намуд мошин алиш мешавад, лекин мошин алишам мешавад. ҳолати мошин беҳтаринай, ҳуҷҷат дора, ҳамаш қоидавия 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Исфара. нарша 100,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. мошини навбатии мо бардоро Mercedes Benz S-класс мебошад ки соли барош 2000 объёми мотор 2.0 сӯзиш вориш бензин газ. коробка передачаш автомат ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камдиву расход надорад. мотор, коробка, ходовой кузов ҳамаш гаранти қатъияй. мошин савдо мешавад. харидори конкрет намоша, савдо мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Исфара. нарша 101,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кунед, видеоро поделитсия кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо. бардоро лайкҳоро ҳатман бимонед. касоне ки мемонад дар канал подписатсия кунед ва кадоме аз шумо агар мошини фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои комментария бидагӣ дар ватсапи мо сурат ва маълумотша равон кунед. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорӣ мекунем.